гузаштагони ислом ва ҳифзи забон. яке аз олимони ислом дар баёни ҳоли бисёре аз мардум чунин мегӯяд: аҷиб аст, ки баъзе аз мардум ба соддагӣ ва осонӣ аз ҳаром хӯрдан ва дуздию шаробхӯрӣ ва нигоҳ ба сӯи корҳои ҳаром дурӣ мекунанд, аммо муҳофизати ҳаракати забонашон барояшон мушкил ва сахт аст. то ҷое ки мебинӣ инсоне ки ба диндорӣ ва зуҳду ибодат машҳур аст, сухане аз рӯи хашми худованд ба забон меорад, ки ба он аҳамияте намедиҳад ва бо як калимаи он беш аз фосилаи машриқу мағриб суқут мекунад. чӣ бисёранд касоне ки аз амалҳои фоҳиша ва зулму ситам дуранд, вале забонашон олудаи туҳмат ба номусу обрӯи мурдагону зиндагон аст ва ин барояшон ҳеҷ аҳамияте надорад. ҳоло бошад, баёни рафтору гуфторро аз нигоҳи баъзе олимон бароятон нақл мекунем. ҷубайр ибни абдуллоҳ мегӯяд: ваҳ ибни мунаббиҳро дидам. марде ба ҳузураш расид ва гуфт: фалон касро дидам, ки туро бад мегӯяд. ваҳб гуфт: шайтон каси дигаре ҷуз ту наёфт, ки ӯро осон бидорад? баъди андак вақт он мард, ҳамоне ки дар ҳаққи ваҳб бадгӯӣ карда буд, омад ва ваҳб бошад он мардро эҳтиром ва гиромӣ дошт. дар як ривояти дигар чунин омадааст: аз ибни аббос нақл мекунанд, ки мегуфт: ҳар сухане ки инсон бар забон биёрад, бар ӯ навишта хоҳад шуд. ҳатто оҳу нолае ки дар беморӣ ба забон меорад. мегӯянд, ҳангоме ки аҳмад ибни ҳанбал бемор шуд, ба ӯ гуфтанд: товус, яке аз олимони бузург, оҳу ноларо дар ҳангоми беморӣ хуш намедошт. баъд аз ин имом аҳмад дар бемориаш ҳатто оҳ ҳам нагуфт.